Доктор, падара дар Истанбул ягон рафиқи афсар доштанд? Албатта, падарам худашон афсар буданд. Хонаамон дар Истанбул аст. Ягон рафиқашон дар ин ҷо афсарӣ кардааст? Чаро инҳоро аз ман мепурсед? Кори ту чӣ? Ту ба саволҳои мо ҷавоб деҳ. Ҷавоб деҳ. Ака, ака, илтимос, ором шавед. Ором шавед, ака. Ором шавед. Чаро мепурсем? Зеро ки Зилол аз паси падара давида мегашт. Медонем ки дар байнашон ягон сире буд. Байни падарам ва хонум Зилол чӣ буда метавонад? Тавба, тавба, гӯё ки намедониста. Ака, як дам сабр кунед. Духтур, гап дар сари он ки Зилол дар вақташ писараш Баротро аз мо гурезонда ба қумандоне ки дар ин ҷо хизмат мекард додааст. Шумо фикр мекунед ки падарам он қумандонро мешиносад? Фикр кардем ки шояд мешинохта бошад. Дӯстони зиёди падари раҳматиамро медонам ки дар ин ҷо ва дигар ҷойҳо адои вазифа кардаанд. Яъне дар куҷо будани Баротро нагуфта буд? Падарам дар хусуси хонум Зилол чизе нагуфтанд. Агар ягон маълумоте медоштанд, ба ман мегуфтанд. Яъне ту ҳеҷ чизеро намедонӣ? Не, намедонам. Хоин, агар донад ҳам намегӯяд. Рафтем. Онҳо боз чӣ мехоҳанд? Чӣ мешуд? Боз аз паси хонум Зилол саргардонанд. Худаш танҳо бечора чӣ мехӯрад, чӣ менӯшад? Хӯрокамро писанд мекардагист. Одами калон шудааст. Хоҳишу шавқашро ман надонам. Ба ман бегона аст. Ҳеҷ гап не. Боз ҳам ӯ писари ман аст. Зилол! Худоё, маро аз инҳо наҷот деҳ. Зилол! Боз чӣ мехоҳед, Ҳомид? Ин чӣ хел зани бешарм будааст? Ҳоло ҳам мепурсад. Тавба, тавба. Шумо Барот гуфта ақлатонро хӯрдаед. Барот мурд, писари ман мурд, фаҳмидед? Дигар аз пасам нагардед. Зилол, пинҳон карданат бефоида. Барот намурдааст. Писаратро аз мо гурезонда ба як қумандон доданатро медонем. Кани гап занед. Инро ба шумо кӣ гуфт? Азиз гуфт. Домодат Азиз. Кӣ Азиз? Азиз дурӯғ гуфтааст. Зилол, мо ҳақиқатро фаҳмидем. Барои чӣ аз паси падари духтур мегаштӣ маълум шуд. Ба ту 2 соат муҳлат. Ё ҷои Баротро мегӯӣ, ё хонаву даратро чапа мекунем. Чизе садди роҳи мо шуда наметавонад. Инро фаромӯш накун. Рафтем, ака. Рафтем. Ба фикрам бо Хадича гап заданамро шунидааст. Азизи беномус. Ҷанобо, ман гуфтаниямро гуфтам. Каме саросемам, бояд равам. Мо дар гапамон меистем, азиз. Пул дар хона аст. Аз пасамон биё. Рафтем. Якчанд доруҳо намерасанд, Дило. Шояд дар анбор бошад, оғои Тоҳир. Онҳоро оварда метавонем. Шумо ҳоло ҳам дар бораи ҳамон кӯдаки деҳаи Варгинес фикр мекунед? Бале, Дило. Медонед, шуморо ҳеҷ намефаҳмам. Ҷаноби Сабур шуморо пеш кард. Бо вуҷуди он шумо дар бораи фарзанди ӯ фикр мекунед. Ҷаноби Сабур шояд шахси бефаҳм бошанд, аммо кӯдак гуноҳе надорад. Кӯдакро ба чӣ аҳвол расондани бемориро медонад, Дило. Агар дар ҳол муқобилият нишон надиҳем, ба натиҷаи ҷиддӣ оварда мерасонад. Воҳ, Байрам, воҳ, писаракам, модаракат қурбонат. Дар оташ сӯхта истодааст. Аҳволи кӯдак хуб нест, ҷаноб. Бале, Зеко, аҳвол хеле бад аст. Кӯдак ҳеҷ ба худ намеояд. Ҷаноби Сабо, иҷозат диҳед рафта духтурро аз деҳаи оби калон зудтар биёрам. Духтур турк аст. Ба писарам даст намерасонад. Касе аз ӯ мадад хоҳад, хоин аст. Ин хел нагӯед, ҷаноб. Вайрам ҳайф мешавад. Писари ягонаатон. Ҷаноб, ман авлоду аҷдоди ин духтурро фаҳмам. Шояд ки ӯ турк набошад. Майлаш, рафта фаҳм. Шояд ки ӯ турк набошад. Майлаш, ҷаноб. Гӯш кун, Зеко. Лаббай, ҷаноб. Агар духтур турк бошад, дон ки аз ин дар намедарояд. Майлаш, ҷаноб. Чӣ хел инсони якрав аст. Кӯдак мемирад, ӯ дар чӣ хаёл аст? Турк аст, курд аст, фарқаш чӣ? Чизҳои гуфтаатонро овардам, оғои Тоҳир. Нишин, Дило. Ин доруҳо барои Зайнабанд. Мехоҳед, ки инро ба Зайнаб тавсияи худам ҳаст гуфта диҳам? Бале. Шумо ҳамеша фикри Зайнабро мекунед. Ӯро аз пештара дида зиёд фикр мекунам. Зайнаб дардашро маълум намекунад, аммо ранҷҳояшро медонам. Ин доруҳо каме ҳам бошад дардашро камтар мекунад, Дило. Ба назди Зайнаб меравӣ, Дило? Меравам, оғои духтур. Барои ӯ боз чӣ кор карда метавонем? Чуноне ки пештар гуфта будам, Зайнаб охирин дараҷаи бемориро аз сар мегузаронад. Бо Зайнаб чӣ мешавад, оғои духтур? Хуш, бачаҳо, кани ин мисолро ки ҳал мекунад? Баҳром, кани ту баро. Баҳром, ё ин ки шарм медорӣ? Агар ҳал карда натавонӣ, ҳеҷ гап не? Ман ба ту боз мефаҳмонам. Майлаш? Майлаш. Кани Баҳром, саратро бардор. Офарин, ана ҳамин тавр. Кани ту баро, Мурод. Майлаш, муаллима. 7 ҷамъи 4 11, 2 ҷамъи 1 3, 1 дар ёд 41. Офарин, 7 ҷамъи 4 11, 2 ҷамъи 1 3, 1 дар ёд 4 41. 23. Биёед, холаҷон, биёед, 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 биёед. Чӣ мушкилӣ доред, холаҷон? Биёед, холаҷон, марҳамат, шинед, шинед. Холаҷон, охир ман шуморо намефаҳмам. Ман шуморо намефаҳмам. Шумо шинед, ҳозир ман меоям. Майлаш, ҳозир меоям. Бародар, бародар, як лаҳза ба ман нигар, бародар. Ба ту мегӯям, бародар. Як бемор дорам, туркиро намедонад. Тарҷума мекунӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам, ҷураҷон. Боз ҳам саломат бошӣ. Оғои духтур, маро шинохтӣ, оғои духтур? Ту хеши сарбози маҷрӯҳ нестӣ? Дуруст, маро амаки Зеко фиристод. Туро ба деҳа ҳамон ҷеғ мезанад. Писари ҷаноб бемор шудааст, биё. Меравем, аммо ту бояд аввал ба ман кӯмак кунӣ. Биё. Чӣ хел кӯмак? Биё, биё. Кани пурс, куҷояш дард мекунад? Дарди шикаму дилаш беҳузур мешавад. Пурс, ки имрӯз чӣ хӯрдааст? Чӣ хӯрд? Кумархорам, доктор, кумархорам. Занбуруғ хӯрдааст. Шояд занбуруғи заҳрнок хӯрдааст. Занбуруғҳои инҷо заҳрноканд, ҳамин хел не? Не, заҳрнок нест. Ин зан фарқ накардааст. Дило, ман ба назди ту рафтанӣ будам. Ба хайр аст? Али, ту рафтан гир, ман меоям. Чӣ воқеа, Дило? Баъзе доруҳоро пайдо кардам. Боварӣ дорам, ки ба ту фоида меорад. Ман боварӣ надорам. Худатро ноумед накун, Зайнаб. Ба хотири ман инҳоро истеъмол кун. Ҳеҷ набошад, дардатро сабук мекунанд. Тоҳир чӣ ҳол дорад? Хуб аст? Аз барои хонум Рубия ғамгин ва хавотир аст. Лекин пас аз он ки ту ба наздаш рафта бахшиш пурсидӣ, беҳтар шудааст. Гуфтаи туро иҷро кардам. Нағз кардӣ. Медонӣ, Дило, ишқи ман оянда надорад. Рӯҳ афтода нашав, Зайнаб. Умедатро аз даст надеҳ. Чӣ ҳол доред, холаи Зилол? Ташаккур, Дило, хубам. Рӯз ба хайр, холаи Зилол. Чаро ба ман ин хел нигоҳ карданд? Шояд барои даъвои падарат бошад. Намедонам, Дило. Ин масъала пештар ҳам буд. Ба фикрам, ин ягон сабаби дигаре дорад. Аз писарам дур кард. Ту духтари бишогиҳоӣ, сари писарамро мехӯрӣ. Ба ӯ наздик нашав, аз пасаш нагард. Яъне баротро ба як афсар додааст? Бале, айнан ҳамин хел аст, бобо Иброҳим. Писарам мурдааст гуфта ҳамамонро фиреб дод. Зане ки муҳофизаташ мекардед дурӯғгӯй аст, бобо Иброҳим. Он зани бешарм ҳамамонро фиреб додааст. Маро ҷеғ задед, бобо Иброҳим? Гузашташин, духтарам. Гапатонро гӯед, бобо, ман равам. Бо ин золимҳо дар як ҷо намеистам. Нигоҳ кунед, ӯ чӣ мегӯяд. Чандин сол мешавад, ки ба мардум дурӯғ мегӯяд. Гӯё дурӯғро мо бофта бошем. Боз моро золим мегӯяд. Асабӣ шудан лозим нест, Рофеъ. Инҳо мегӯянд, ки баротро дар хурдиаш ба дасти як афсар додаи, Зилол. Ин рост аст? Касе ки инро гуфтааст дурӯғгӯй аст. Туҳмат чӣ аст, бобо Иброҳим? Медонӣ, кӣ гуфтааст? Медонӣ? Шавҳари духтарат Хатича гуфтааст. Ин кор накун, Зилол. Мо зинда будани баротро медонем. Модоме ки зинда буданашро медонед, кобед ва ӯро ёбед. Меёбем, меёбем, албатта меёбем. Ана мебинӣ. Бобо Иброҳим, ба ин зани дурӯғгӯ бовар накунед. Зилол, духтарам, агар ин рост бошад. Не, бобо Иброҳим, кӯдак мурдааст. Ин зан якрав аст, ҷои бародро намегӯяд. Ман роҳи ба гап даровардани ӯро медонам. Чӣ хел ӯро ба гап медароред, ака? Ту каме сабр кун, худат мебинӣ, ки чӣ хел ӯро ба гап медарорам. Ба худо ки дер кардем, духтур. Зеко моро интизор аст. Беморро дар ин аҳвол партофта наметавонем. Ҳозир ҳамшира меояд. Ман омадам, оғои Тоҳир. Биё, Дило, ту дар берун интизор шав, ҳозир меоям. Майлаш, духтур. Аз ҳоли бемор хабардор шав. Чӣ дард дорад? Заҳролудшавии хӯрок. Баъд аз 2 соат ҳамин ки дору тамом шуд, ӯро ба хонааш мебарем. Хуб шудааст. Доруҳоро ба Зайнаб додӣ? Бале, додам. Шумо ба куҷо меравед? Ба деҳаи Варгинез меравам. Он деҳа ба силоҳдорон наздик аст. Барои шумо шояд хатарнок бошад. Ҳаёти кӯдак зери хатар аст. Барои рафтан маҷбурам, Дило. Агар мабодо силоҳ ба дастон ба он ҷо омада шуморо бинанд чӣ? Ҳеҷ чиз намешавад. Э худо, ин духтар куҷо шуд? Ӯ дар инҷо чӣ кор мекунад? Салом бачаҳо. Яъне бачаҳо, равед, равед аз инҷо, зудтар, зудтар. Маҳмад, дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Деҳаро тамошо дорам, амаки Зеко. Ҳаво торик нашуда, ту ба хона рав, хӯрок тайёр. Майлаш, амаки Зеко. Зеко! Лаббай, ҷаноб. Ҷавоне ки духтаратро додаи ҳамин аст? Бале, ҳамин аст. Ҷаноб, писари хуб аст. Маҳмадро бародараш медонад. Падари духтар туӣ, худат медонӣ. Аммо донистамон, ҳар ки духтарашро ба турк диҳад, дар ин хок барои ӯ ҷой нест. Ана ба сарат бало ҳам омад. Акнун ман чӣ кор мекунам? Наздикӣ равам. Дар ин бевақтӣ дар куҷо будӣ? Барои гарм шудан ҳезум овардем, модарҷон. Писарам, дар ин рӯзи зимистон бепойафзол гаштан мумкин нест. Ту ба мактаб нарав, Баҳром. Наравад, муаллима ба тахтаи синф мехезонад. Акам бошад, намебарояд. Бо ин аҳвол рафта наметавонам, Мурод. Муаллима пойлуч буданамро мефаҳмад. Ба мактаб нарав, писарам. Падар, ҳама ба мактаб мераванд. Ман духтур шудан мехоҳам. Муаллима гуфтанд, ки то нахонӣ духтур шуда наметавонӣ. Ҳамин хел не, Мурод? Бале, бале, хӯрок ҳам тайёр шуд. Ду рӯз мешавад, ки хӯроки гарм нахӯрдаед. Биёед, бачаҳо, биёед. Ба куҷо? Ман намехӯрам. Писарам, хӯр, охир хӯроки гарм аст. Не, модарҷон, ман намехӯрам. Гурусна нестам, шумо хӯред. Кам аст гуфта кӯдак нахӯр. Модарат қурбонат. Бо ин нотавониям чӣ кор кунам? Аз дастам ҳеҷ чиз намеояд. Ба ҳамаш ҳамон Мина гунаҳкор. Моро бадбахт кард. Поямро буриданд. Хонаам вайрон шуд. Аҳволамон ба ҳама маълум аст. Қашшоқ шудем. Ба як бурда нон зор шудем. Ба ҳаминаш ҳам шукр. Сиҳат мондӣ. Агар мемурдӣ чӣ? Онҳоеро, ки Минаро дар он ҷо монданд, Худо ҷазояшонро диҳад. Зер аз пораи касе ки барояд, ба ӯ 2 рӯз иҷозат дода мешавад. Бешӯхӣ хеле хуб мешавад. Иҷозатро чӣ кор мекунӣ? Аз ҳама хубаш сарҳадро гузашта ба роҳат хоб кардан аст. Ин сафсатагӯиятонро бас кунед. Даматонро гирифта хӯрокатонро хӯред. Кеча, аз тарафи кӯҳ 2 нафар меоянд. Зуд оташро хомӯш карда ба ҷойҳои худ гузаред. Ист! Кеча, напарон, ман қосидам. Рамзи махфиро гӯй. Ситораи саҳар. Биёед. Дар ин нисфи шаб дар инҷо чӣ мекобед? Ба ту ҷанговари наве овардам, Кеча. Биё, мужда. Канист? Барфинин туӣ? Ҳатто модарат агар туро бинад намешиносад. Барфин дигар нест. Номи ман Мужда. Шояд дар нуқтаи тиббӣ бошад. Бо иштиҳои том, писарам. То омаданаш хунук намешуда киси, иншоаллоҳ. Писарам, баротам. Писаракам. Пасиданам дар мемона шавин. Ташаккур, Шевин. Ист. Sağ olasın. Mehmet Namivani. Zava ve Maliye babu. Babu. Be ağare kume kaç dayı? Na oğul. Ben nagotiye. Bu ne kingi vere bana babu? Oğul dedini. Ama bu çin ağaya ben. Babu. Ben yeti. Çare bittin. Mı söz dahi memu. Türkiye karışmış. Reişin ova. Hele vere mamu. Vere. Чӣ гап шуд, бародар? Бо падарам як кори муҳиме дорем. Хотир нашав, бародар. Гӯш кун, Маҳмад, ҷаноб ба ин кор розӣ намешавад. Ин хел мешавад магар? Маҳмад ба ҷои бародарам аст. Намехостам касе аз сарбоз будани Маҳмад бохабар шавад. Фаҳмидӣ? Ман ба дӯстам Маҳмад қавл додам ва шумо низ Шевинро умедвор кардед. Амаки Зеко. Баъд гап мезанем. Ба боло баро. О, оғои доктор, хуш омадед. Хуш бошед. Азиз, ба ту ташаккур. Ба хонаат рав. Хуб шудааст. То боздид, доктор. Саломат бошед. Оғои доктор, аз омаданатон ҷаноб хабар надорад. Шуморо ман ҷеғ задам, зеро аҳволи кӯдак хеле вазин. Ҳарораташ баланд аст, аз ҳаракат мондааст. Бале, ҳамин хел. Бечора кӯдак ба худ намеояд. Ҷаноб нестанд, хонум Манифа? Он кас ба берун баромаданд. Гӯш кунед, шумо ҳам хаста шудед. Рафта каме истироҳат кунед, ман дар наздаш меистам. Магар ин хел мумкин аст? Чаро не, янга? Ман магар бегонаам? Кани, хезед, хезед. Ман дар ҳамин ҷоям. Агар ягон чиз лозим шавад, ҷеғ занед. Хуб шудааст. Ҷаноб нестанд. Тирезаро пӯшед, ки кӯдак шамол нахӯрад. Ту кистӣ? Ман духтур. Оғои духтур, шумо омадед? Пастар, Байрам. Бин, ба ту чӣ овардам. Бигир, Байрам. Ташаккур. Гӯш кун, амаки духтурат туро сиҳат мекунад, аммо ба касе намегӯӣ, майлаш? Майлаш, амаки Зеко. Қавл медиҳӣ? Қавл медиҳам. Кани як даҳонатро кушо бинам. хонааш нест. Нуқтаи тибби маҳкам ба назди ягон беморӣ рафтагист. Бечора азоб кашида меҳнат мекунад. Маро тардиҳед! Тардиҳед маро! Аз ман чӣ мехоҳед? Охир ман пулу мол надорам. Ба ман гӯш кун. Духтарат Барфин дар кӯҳ дар дасти мост. Агар ҷои баротро ба бишогиҳо нагӯӣ, духтарат мемирад. Фаҳмидӣ? Ба ту то субҳ муҳлат. Меравем. Ин сӯзандору оғои духтур. Маҷбурам Байрам, аммо дард намекунад. Не, намехоҳам, намехоҳам. Шумо акнун равед. Ба шумо равед. Мард набояд тарсад, шербача. Сиҳат шуда давидану бозӣ кардан мехости ку? Ин тавр бошад, ба ман бовар кун, туро азоб намедиҳам. Майлаш, оғои духтур. Шуд, кани биё, биё. Его. О, Ҳанифа! Биё, гузар. Ҳанифа! Зеко, ба хайр аст? Ту дар ин ҷо чӣ мекобӣ? Ё бо кӯдак ягон воқеа рӯ додааст? Янга хеле хаста шуданд. Гуфтам ки рафта ками дам гиранд. Худам назди Байрам Чӣ ҳол дорӣ, шербача? Ҷаноб, ҳарорати кӯдак хеле баланд. Ба гапам гӯш кунед. Номи он духтурро ба забон нагир. Падарҷон, ҳолам хуб нест. Сиҳат мешавӣ, ҷонакам, сиҳат мешавӣ. Ман ба ту малҳамҳои нав овардам. Хоҳӣ биё дар хонаам меҳмон шав, хоҳӣ туро ба деҳат барам, духтур. Ҳоли Байрам чӣ мешавад? Кӯдаки бечора ҳароратро бардошт карда наметавонад. Кори аз дастамон омадаро кардем. Гуноҳу болаш дар гардани падараш. Бечора кӯдак чӣ гуноҳ дорад? Кӯдак дар пеши чашмамон мемирад. Шумо имшаб маро меҳмон кунед. Пагоҳ ман бори дигар бо ҷаноб суҳбат мекунам. Нури дида, тоҷи сар, шуморо меҳмон мекунам, аммо бо ӯ гап задан бефоида аст. Ҷанобро хуб мешиносам, ӯ хеле якрав аст. Бояд ягон чорае дошта бошад. Барои раҳо додани кӯдак бояд ягон чора ёбем. Чора нест. Агар ягон духтуре бошад, ки курдиро донад, ҷаноб розӣ мешавад? Мешавад, лекин ин хел духтур аз куҷо меёбем? Ба ман курдиро омӯзонед. Ба шумо? Чизҳое ки бо ҷаноб бояд пагоҳ гӯям, то субҳ аз худ мекунам. Шумо курдиро меомӯзед, баъд ба назди ҷаноб даромада худатонро дар хатар мегузоред. Магар ин хел мешавад, духтур? Шуморо ҳеҷ намефаҳмам. Худованд ҳамаи моро инсон офаридааст. Мақому мартабаи инсон ба инсон аз рӯи қавму қабилаш набуда, аз рӯи инсон буданаш аст. Кори мекардаи ҷаноб аз рӯи ақлу дониш нест. Бо як калима гӯем, беақлӣ ва золимист. Писараш ҷон дода истодааст, лекин ӯ намефаҳмам. Чӣ хел ин тавр мешавад, намефаҳмам. Худоё, бешогиҳо силоҳ ба дастонро ба сарам фиристода. Ман чӣ тавр писарамро ба онҳо медиҳам? Агар надиҳам, онҳо духтарамро мекушанд. Худоҷон, бигӯ чӣ кор кунам? Аз ду фарзандам чӣ тавр яктоашро интихоб кунам? Ман наметавонам. Худоё, кӯмак кун. Зудтар, зудтар, баробар. Он суроғаро ман дар ин ҷо навиштам. Каме сар ба шумо кӯмак мекунад, фаҳмо? Саломат бош, писарам. Писарам, ин суроғаро писарам дода буд. Барфи, духтарам, бо ӯ охирон дидорам буд. Ҷонакам, духтарам, дар куҷоӣ? Чӣ кор мекунӣ? Муждаро надидӣ? Не, надидам. Мужда дар куҷост? Намедонам. Мужда дар ин ҷойҳо нест, шояд гурехта бошад. Ва ҳеҷ куҷо намегурезад. Лаҷоми ӯ дар дасти мо аст, кеча. Маводи мухаддир аст? Не, як доруи нав аст. Аз хориҷа оварданд. Барои идора кардани майнаи сар кор мекунад. Мужда, Мужда, ба роҳ мебароем. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Дору мехоҳам, кеча. Бе дору наметавонам. Аз ҳамин? Бале, бале. Деҳ, кеча. Чизе ки гӯӣ мекунам, кеча. Боз бо қувваттар, Мужда, боз ҳам бо қувваттар. Кани ба боло баро зудтар. Кани гир. Деҳ, кеча, деҳ, деҳ. Хоҳиш мекунам, кеча, деҳ. Бо қувваттар. Мабодо рафта суроғаро ёбанд чӣ? Не, ба Истанбул намераванд. Дар инҷо чӣ кор мекунед, апаи Зилол? Омидро мекобам. Агар набошад, шавҳарат лозим. Ҳардуяшон ҳам баромада рафтанд. Ба фикрам, ба назди чорво рафтанд. Фаҳмидам. Нони гарм намехӯред, апаи Зилол? Ташаккур, Гулӣ, намехоҳам. Хуш омадед, холаи Зилол. Чӣ ҳол доред? Холаи Зилол. Чӣ шудааст, хонум муаллима? Чӣ гуфтед, хонум муаллима? Рӯзҳои охир ба ман мисли душман рафтор мекунед. Сабабашро фаҳмида метавонам. Ба духтур ошиқ буданатро медонам, хонум муаллима. Ин аҳвол ба ман маъқул нест. Накун, ӯро бозича накун, убол аст. Падаратро медонӣ. Оилаи шумо побанди урфу одат аст. Ту духтари боақлӣ. Гир, ака, имрӯз инҳоро ту пӯш. Не, ту хурд ҳастӣ, ту пӯш. Биё зуд бош, Мурод. Муаллима наомада ҷоямонро гирем. Маро дар ин аҳвол набинад. Бо чунин шакл моро шинохтани Зилол ғайриимкон аст, оғои Рофеъ. Маро аз силоҳбадастон гумон карда сахт аст. Рост мегӯяд. Бале, ҳамин ба хонаи ман ҳуҷум карда буданд. Чӣ хеле ки набошад, ҳоло бояд биёяд. Хуб, майла, шумо аз паси кортон шавед. Аз ин ҷо равед. Хуб шудааст, оғо. Кани зуд равед. Вой Рофеи хоин, маълум мешавад ки ба ман дом гузоштӣ. Дар инҷо бо Синон вомехӯрем. Ҳар дуи шумо навбат дор. Итоат ки, итоат. Кеча мо обозӣ кардан мехоҳем. Марҳамат, обозӣ кардан гиред. Рафтем, духтарҳо. Рафтем, Мужда, ту ҳам обозӣ кун. Дар инҷо чӣ хел обозӣ мекунем? Чӣ, дарёро намебинӣ? Дар ин ҷои намоён обозӣ кардан мешавад? Ту ақиб монда будаӣ. Э, биё обозӣ кун. Кане духтарҳо, зудтар, зудтар бошед. Малаш печа, фаҳмидем. Ту ҳам ба ин хел ҳолатҳо одат мекунӣ, Мужда. Ловида, ловида пир, ловида пир, не хош, не хош. Нахуша, нахуша. Нехоша, нехоша. Ловида пир нехоша, бираҳима ҳашива, эва бемира сабоҳа. Ловида пир нехоша, бираҳима хшива, невае бемира сабоҳа. Монда набошад, оғои доктор. Ташаккур, Маҳмад, биё. Аз рӯи ҷаноб шуда, сари ҳамаон дар боло мондааст. Ин чӣ хел гап аст, Маҳмад? Ба шумо гап дорам, падар. Чӣ гуфтанатро медонам, ҳозир вақташ нест. Ман як танаффус карда чой нӯшам, шумо суҳбат кунед. Оғои духтурро нороҳат кардӣ, Маҳмад. Не, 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 чӣ хел нороҳат? Ман каме танаффус кунам, барои ман хуб мешавад. Шаб хобам набурд, падар. Ман ба Маҳмад ваъда додам, ки хоҳарам Шевинро ба ӯ медиҳам. Дигар чорае нест, оиладор мешаванд. Медонам, медонам, Маҳмад, ту ҳам аҳволамонро медонӣ. Ҷаноби Сабо дар деҳа домоди туркро намехоҳад. Ман ба Маҳмад чӣ мегӯям, падар? Ҳоло ҳеҷ чиз нагӯ. Вақте ба қисмаш баргашт, аз ёдаш мебарояд. Фаҳмидӣ? Не, падар, ман қавл додам. Аз қавл гаштан ба мо намезебад. Магар ҳамин тавр мешавад? Боз биёрам? Агар заҳмат нашавад. Шевин. Лабай. Вай, ман рӯзи никоҳро бо Маҳмад маслиҳат накардам ва ҳамаам пурсам айб мешавад. Ту медонӣ, ба ту ягон чиз гуфтанд? Не, намедонам. Ба ман ҳам нагуфтанд. Мегӯянд, ки кори хайрро набояд дер анҷом дод. Агар медонистам, мувофиқи он оилаамонро хабар медодам. Ҳа, рост мегӯед. Аммо инашро падарам медонад. Марҳамат, оғои Тоҳир, биёед, ба ин тараф гузаред. Ташаккур, Муҳаммад. Хуш омадед, чой менӯшед? Саломат бошед. Агар як чой гарм меовардед, хуб мешуд. Ҳозир меорам. Акай Тоҳир, гап зан, Муҳаммад. Ба фикрам дар хусуси кори хайри ману Шевин шунидед. Фикр мекунам, ки ягон мушкиле дар байн нест, ҳамин тавр не? Мо аз ҷойҳои гуногунем. Ба фикри шумо ин кор мешавад? Барои чӣ намешудааст, Муҳаммад? Фарҳанги гуногун, ҷои гуногун ва қабилаи гуногун доштан барои якҷоя зиндагӣ кардану оиладор шудан монеа шуда наметавонад. Аз ҳама муҳимаш ҳамдигарро қабул кардану фаҳмидану дӯст доштанатон аст. Бе ин ҳам ҳар чӣ дар тақдир ҳаст, ҳамонро мебинӣ. Аз тақдир ҷои гурез нест. Ин пайроҳаи тақдир аст. Хуш, кани бачаҳо ин мисолро ки ҳал мекунад? Муаллима, ин хеле мушкил аст. Яъне ягон нафаратон баромада онро ҳал карда наметавонад? Касе ки ин мисолро ҳал карда тавонад, ба ӯ як тӯҳфа медиҳам. 124 тақсими 2 баробар 62, 86 зарби 3 баробар 258. Баҳром, ту ҳал кардан мехоҳӣ? Кани Баҳром, ба назди тахтаи синф баро. Баҳром, ту беморӣ? Не, муаллима, бемор нестам. Чаро ту дар дарс фаъол нестӣ, Баҳром? Беморӣ мегӯям, немегӯӣ. Агар ягон мушкиле дошта бошӣ, ба ман бигӯй, ман кӯмак мекунам. Гӯш кун, агар ҳамин хел рафтан гирад, муносибатамон хуб намешавад. Ба модарат шикоят мекунам. Баҳром, Баҳром, ба куҷо? Кани баргард, ба куҷо меравӣ? Ист гуфтам. Гӯш кун, агар ба синф бар нагардӣ, дигар туро ба дарс роҳ намедиҳам. Ҳам ба дарс тайёр нестӣ ва ҳам боз ба саволҳоям ҷавоб намедиҳӣ. Боз хеста мегурезӣ. Муаллима, муаллима, акай ман талабаи фаъол аст. Ӯ дар хона ҳам вазифаҳои ман ва ҳам вазифаҳои худашро тайёр мекунад. Агар калон шавад, муаллим шуда метавонад. Дар назди ман акатро ҳимоя накун. Агар ин хел бошад, мон ки худаш гап занад. Модоме ки медонад, барои чӣ ба дарс ҷавоб намедиҳад? Баҳром, кани гап зан. Акам пойафзол надорад, муаллима. Мо пул надорем, муаллима. Падарамро мина захмдор кард. Ӯ кор карда наметавонад. Маро бубахш, Баҳром, намедонистам. Ин ҳодиса кай шуд? Шумо дар деҳа набудед. Рав, акатро танҳо нагузор. Рав, пагоҳ ба дарс биёед, майлаш. Рав. Биё. Оғои Барод нестанд. Ба ман деҳ. Майлаш, магир. Ҳамаш ҳамин қадар? Оғои Барод гуфтаанд, ки барои ташкилот силоҳҳои нав мехаранд. Аз ҳамин сабаб андозро зиёд карданд. Аз ин пас боз зиёдтар ҷамъ мекунанд. Хоб, лекин мардуми деҳа ҳамин қадар хироҷ медиҳанд. Хироҷ не, азиз, андоз. Хона ба хона пулро ҷамъ мекунӣ. Хуб мегӯӣ, аммо мардум надоранд. Агар надиҳанд чӣ? Дигар чорае нест, ҳама андозашро месупорад. Агар касе зид барояд, ба ҷаноби Сабо хабар деҳ. Ин фармони ташкилот аст. Хуб, ман вазифаамро иҷро мекунам. Синну солатон ба ҷое расидаасту мисли роҳзанҳо рафтор мекунед. Ором шавед, обрӯятонро паст мекунед. Ҷои Баротро гапзан мегӯем, намегӯяд. Зинда буданашро инкор мекунад. Маро маҷбур кард. Вагарна ман медонистам, ки кори кардам хато аст. Чанд бор ба шумо гуфтам, ки Барот мурдааст. Беҳуда саргардон нашавед. Ту хомӯши, Зилол. Бигӯед, ки ба хонаи зани танҳо даромада ӯро тарсонданд. Магар ин аз рӯи мардигарист? Ҳомид, ропе. Зилолро ба ҳолаш гузоред. Барот мурдааст. Ин мавзӯъ маҳкам шуд. Тамом. Дониста бошед, сухани охирини ман ҳамин аст. Рафтем, духтарам. Ака, шумо чӣ кор кардед? Шумо чӣ кор кардед? Чӣ кор кардам? Кори натавонистаи туро кардам. Занро ба сухан медаровардам, аммо фаҳмид. Агар намефаҳмид, ба назди Барот мерафт. Ака, ба мисли роҳзанҳо ба зан ҳуҷум кардани мо намезебад, намезебад. Ба ту ҳеҷ чиз лозим набудааст. Барои ёфтани Барот роҳи дигаре ҳаст. Мебинед, чӣ тавр ӯро меёбам. Ҷаноб ба берун баромад, ё тур? Ман интизор мешавам. Интизор мешавем. Кане ба сарамон чиҳо меомада бошад. Агар хоҳед, интизор намешавем. Ҳоло ки ҷаноб нест, ба кӯдак дору мегузаронам. Худо нигаҳ дорад, тавба гӯед. Як маротиба санҷидем. Дили ман дигар тоб оварда наметавонад. Модарашам дар рази кӯдак аст. Интизор мешавем. Омаданашро интизор мешавем. Синон меояд. Синон омада истодааст. Хуш омадед, Синон. Хуш омадед. Саломат бошед. Саломат бошед. Хуш бошед. Хуш омадед, Синон. Саломат бошед. Хуш бошед, кеча. Чӣ ҳол дорӣ, бебӣ? Хубам, кеча, хубам. Ин барфи нимон нест, модар. Номи ман Мужда. О, тамоман дигар шудааст, а? Офарин ба ту. Иншоалло аз ту ҷанговари хуб месозам. Ташаккур. Синон, чӣ кор мекунӣ? Ташкилот чӣ нақша дорад? Ман, ту, беби, шемо. Дар ин наздикӣ як деҳа аст. Ҳар чорумон ба он ҷо меравем. Дигарон ин ҷо мемонанд. Кеча? Дар ҳамин ҷо интизор шавед. То омадана мо ту сардорӣ. Итоат беби. Хуб. Бигузор Мужда ҳам бо мо биёяд. Корро бинад, зуд ёд мегирад. Мужда, силоҳатро гир, аз маро ҳам. Зуд бошед. Дар ин ҷо деҳаи аз ҳама наздик Варгинез аст. Ба ҳамон ҷо меравем? Бале, кеча, ба Варгинез меравем. Ба назди ҷаноби Сабо меравем. Биёед, рафтем. Амаки Ҳамза, амаки Ҳамза, корҳоро тамом кардам. Ташаккур, духтарам, худо аз ту розӣ бошад. Ба дарун даро. Амаки Ҳамза, ҳар вақте ки кор баромад гӯед, меоям. Майлаш, духтарам. Меравем. Биёед, модарҷон, зудтар ба хона равем, нон пазем. Ман гурусна Ба шудам. худо, аз гуруснагӣ шиками ман ҳам дард карда истодааст. Тамом, бачаҳо, рафтем. Коратро хуб фаҳмидӣ, Дамир? Ана ин коғазе ки аз раис гирифтам, шаҳодатномаи марги падари духтур аст. Бо ин тамоми маълумотҳоро дар бораи ӯ гирифта метавонем. Ҳамин ки ба Истанбул расидӣ, аввал ба шӯъбаи шиноснома диҳӣ даро. Суроғаашро ки ёфтӣ, он тарафаш осон мешавад. Дар бораи Мустафо фаҳм. Рафиқони афсарашро пурс, онҳоро кофта ёб. Аниқ ягон нафараш ба фарзандӣ қабул кардааст. Ана ҳамонаш барот аст. Коратро хуб фаҳмидӣ? Фаҳмидам, оғо. Хуб, кани рав, рав. Роҳат сафед бошад. Хайр. Роҳи сафед. Дамир, агар пулҳои додаам нарасанд, ба раис занг зан. Майлаш, оғои Омид. Кани аз пайи кор, зудтар. Бигзор Зилол ҷояшро нагӯяд. Мебинем баротро чӣ хел меёбам. Хуб, аммо барои ба Истанбул рафтан пули зиёд сарф мешавад. Яка, э пул садқаи сар. Баротро меёбем, боз чӣ? Аз андоз роҳи гурез нест, илоҷ надоред, медиҳед. Ба аҳволамон нигар. Инсоф кун, азиз. Барои хироҷ пул надорем. Надорамаш чиз. Чорвоятро фурӯш, заминатро фурӯш. Онҳо барои шумо ба кӯҳ баромаданд. Агар ману ту онҳоро нахӯронем, ки мехӯронанд? Ҳама чизамонро фурӯхтем. Рост мегӯяд. Ки ман онҳоро гуфтам, ки ба кӯҳ бароянд. Э худо, охир худамон як луқмаамонро ба зӯр меёбем. Ба худо, шуморо намефаҳмам. Ташкилот барои мардуми ин сарзамин ҷон мекунад, шумо бошед чиҳо мегӯед? Агар ташкилот ғами моро хӯрад, пас барои чӣ молу мулкамонро талабу тороҷ мекунад? Дигар чӣ кор кунем? Фурӯхта ба шумо диҳем, ба мо чӣ мемонад? Бас аст, гап назан. Фаҳмидам. Каме сабр кунед, вақташ дер расид, бар саратон пул меборад. Ҳоло эътироз накунед, пулҳоро ҷамъ кунед. Ин хел намешавад. Шумо дар ин ҷо ба роҳат хоб мекунед, онҳо бошанд дар кӯҳ аз хонаву дар маҳрум. Намечам, азиз. Аҳмақ, ту аз ҷонат сер шудаӣ. Азиз, ҳоло мебинед, ҳоло ин аз хонаву даратон мемонед. Чӣ мехоҳӣ ту бо? تو در اینجا چه میکابی؟ کمی رفتیم به خانه. راهگاه زودتر. انتظار میشویم. جناب میآیند. جناب او در اینجا چیکار میکند؟ جناب او با شما گپ زدن میخواهد. جناب سبا خواهش میکنم اجازه دهید کودک رو از اینجا دفع کنه. سر دهید، سر دهید مرا. کودک بیمار است. سر دهید مرا. سر دهید، سر دهید. کودک بیمار است. سر دهید. جناب چه شده است؟ چه واقعه؟ مردم دیوانه شدند، پول نمیدهند، ضد تشکیلات برآمدند. ایوان لابای جناب عزیز روید. کسی که به تشکیلات انداز نمیسپارد خانه‌اش را سوزانید. میگوید که همه‌شان را از ده دفع میکنم. با چشم جناب. روید، روید. خوب شده است. رفتیم. زکا. لبای جناب. دیگر این دکتر را در این ده نبینم. دکتر دیدی و خیر تو را آگاه کرده بودم. بیرون رفتیم. دکتر، دکتر تو چیکار میکنی؟ همه اینجاست. بله. خوش آمدید. سلامت باشه. مگر کس با همسایه‌اش خیلی مناسبت میکند؟ من عزیز را مثل فرزندم میدانستم. شما خفه نشوید. به او تشکیلات فشار میورد. عزیز را نفس گیر کردم. انا خودتون بینید مرا به چه حال آورد. به همش تشکیلات گناهگار است. چه گناهگار بوده؟ تشکیلات فرمان میدهد عزیز باشد اجرا میکند. خاموش شوید خدیجه، سلاح به دستان میآیند. خوش آمدید جناب. تشکر، سلامت باشید. این دختر با برفینی ما خیلی مانند است. خدیجه به درون نرو، زودتر. زود رو به جناب خبر ده که سینان در ده است. خوب شد است عزیز. رفتیم. لووده پر نهوشه براه ماشوا نوا ادبا صباها. ای دکتر، کردی گپ زدم گفته خودت را کرد گمان کردی ها؟ او پسری من است، میرد هم با تو دخل ندارد. دست شو از اینجا. جناب سبا با من گوش کنید. پسرتون در پیش چشمتون نمیرد. او بول نیست. گوش کن، تو حالا هم گپ میزنی. حیوان عجلت رسیده است. برای چی مثل سگ در گرد من دور میزنی؟ دکتر میرود. جناب سینان در ده است، ممکن به اینجا بیاید. زود تیاری بینید. خوب شده است. گوش کن دکتر، این آخرین آگاهی من است. مهمان های مهم آمدند. از پس من دیگر نگرد. گم شو از اینجا. بیاید زودتر از اینجا رویم. ها می رویم. خوش آمده، خوش آمده. خوش باشید. خوش باشید. سبا در خانه است. شما را انتظار است. چیکار میکنه دکتر؟ ما رو در خانه پنهان کنه. این خیلی ممکن نیست، ممکن نیست. رفتیم دکتر. یاکا. لبای جناب. آمدن سینان را فهمیدی. باز چرا ایستاده ای؟ زودتر تیار شوید. خوب شده جناب، حاضر تیار میشویم. اینها رو به من دهید زودتر. بیایید. خوش آمدن، خوش آمدن، خوش آمدن. خوش باشید. Зилол, хуш омадед, хуш омадед. Боз омадем, ҷаноби Сабо. Кани, кани, хуш омадед. Марҳамат, гузаред, гузаред. Марҳамат, марҳамат кунед. Бобои Иброҳим, бобои Иброҳим. Ба хайр аст, Зилол? Ин бешогиҳо аз ҳад гузарониданд. Ором шав, Зилол. Онҳо боз чӣ кор карданд? Дамирро ба Истанбул фиристодаанд. Медонам, раис ҳаминро гуфта буд. Барои ёфтани Барот дар бораи падари духтур маълумот ҷамъ карданист. Гӯш кунед, бобои Иброҳим, ин бешогиҳо маро девона мекунанд. Хунбаҳоро баланд мебардорам, лозим ояд хонаамро мефурӯшам. Илтимос, дигар Баротро накобанд. Барот мурда бошад, Зилол, онҳо киро меёбанд? Ҳам Барот мурдааст мегӯӣ ва ҳам барои ҷустуҷӯяшон зид мебарои духтарам. Модоме ки кӯдак мурда бошад, барои чӣ аз паси хунбаҳо мегардӣ, Зилол? Ба фикрам, ту чизеро пинҳон мекунӣ, Зилол. Ман ба шумо дурӯғ гуфтам, бобо. Барот, Барот зинда аст. Ту чиҳо мегӯӣ, духтарам? Дар хурдиаш ӯро пинҳонӣ ба як қумандон дода будам. Ту чиҳо мегӯӣ, Зилол? Ин қадар сол ин сирро чӣ хел пинҳон кардӣ? Чӣ кор кунам, бобо? Хостам ҳаёти фарзандамро наҷот диҳам. بیا کنی، اینجا بیا، اینجا. را میدیه یافت که احمقتان را کنی. Амаки Зеко, дар инҷо чӣ воқеа? Чӣ кор мекунанд? Ист, барои ташкилот андоз ҷамъ мекунанд. Назди зану фарзандонашон онҳоро пас зада андоз мегиранд. Афсӯс, вой, монеашон шудем. Шишта нигоҳ кардан лозим нест. Ист, огоҳ мешавед. Биёед, доктор, биёед, биёед. Ҳоли ин одамон чӣ мешавад? Чорае надоранд, андозро медиҳанд. Ин одамон худашонро ба силоҳбадастон таслим карданд. Бо ҷаноб шинос шудед. Тарафдори ташкилот аст. Бисёре аз мардуми деҳа тарафдори ташкилотанд. Инҳо ба силоҳбадастон ёрӣ медиҳанд. Касе ба ҷаноб муқобилият нишон диҳад, сазояш ҳамин хел мешавад. Шумо дар ин аҳвол Маҳмадро чӣ гуна ба хизмат фиристодед? Дурӯғ гуфтам. Сарбозон омада маҷбурӣ бурданд, гуфтам. Хонадоршавии Маҳмад ва духтаратон хаёли хом аст, ҳамин тавр? Намешавад, духтур, намешавад. Бе онам сабаби дар деҳа мондани Маҳмад меҳмон буданаш аст, яъне писарамро наҷот доданаш. Меҳмонамон барои мо меҳмон аз ҷон ҳам азизтар аст. Набошад, ҳам сарбоз ва ҳам туп гуфта барвақт мепаронданд. Падарҷон, падарҷон, зуд бошед, падарҷон. Чӣ гап, Шевин? Дар назди хона ба Муҳаммад ҳуҷум карданд, ҳозир ӯро мекушанд. Вое, охир ӯ меҳмон аст. Сардед, бародарамро сардед, ӯ меҳмон аст. Сардед, мегӯям, сардед. Маҳмад, сардед бародарамро. Падарҷон, ӯро мекушанд, зудтар, падарҷон. Аз Хуб ҳастӣ, Маҳмад? Хубам, хубам. Ту хуб ҳастӣ? Ман хубам. Хуб ҳастӣ, писар? Бародарам чӣ ҳол дорад? Инаш мешавад? Не, инаш намешавад. Беҳтарин ҳолашро ҷудо кун. Ҳамашро гир. Ана инаш хуб аст. Зайнаб, медонистем, ки бечора пояшро дар мина гум кардааст, аммо дар чунин аҳвол афтоданашро чӣ тавр нафаҳмидем, чӣ тавр нафаҳмидем? Ҳамашро мон, ҳамашро мон, духтарам. Не, падарҷон, не. Мехоҳам ки чизҳои хуб бошанд. Ман ҳам медонистам ки аҳволашон хуб нест, лекин ба худо ба ин ҳол афтоданашонро намедонистам, вагарна онҳоро бенон намемондам. Саломат бошед, янгаи гулӣ. Инро ҳам гир, Алӣ. Ташаккур. Эй, хонаро холӣ кардӣ. Худоё, тавба, тавба, тавба. Амак, онҳо хеле фақиранд. Дар ин рӯзи зимистон савоб мешавад. Мехоҳад ки рӯямонро гардонда онҳоро набинем. Бе ин ҳам то ин вақт бехабар монданамон айб шуд. Баре духтарам, баре духтарам. Ташаккур. Худо мададгоратон бо. Шумо ҳам гирду атрофро ҷамъ кунед. Кай зуд бошед. Биё, духтарам, биё. Хуш омадед, бобо Иброҳим. Хуш омадед, хуш омадед, бобо Иброҳим. Хуш бошед, обод бошед. Рофеъ, Ҳомид. Лабай. Барои бо шумо гап задан омадам. Зилол як таклиф доштааст. Аз ман хоҳиш кард ки миёна рав шавам. Чӣ таклиф будааст? Хунбаҳоро зиёд мекунам. Лозим ояд ҳуҷҷатҳои хонаамро ҳам медиҳам. Ин даъвои хунинро маҳкам кунед. Ҳоло ҳам дурӯғ мегӯӣ, Зилол. Ҳоло ҳам дурӯғ мегӯӣ. Хунбаҳоро қабул намекунам. Ба ростӣ бародро ёфта меорам. Агар ӯро наёбам, ҳомид набошам. Беҳуда зиқ нашав, Зилол. Агар зинда будани баротро донанд ҳам ӯро ёфта наметавонанд. Кӣ медонад ҳозир ӯ дар куҷост, а? Кош ки наёбам. Кош ки. Марҳамат, оғои духтур. Ташаккур. Афсӯс мехӯрам, бародар. Ҳеҷ гап не, бародар. Чаро истодагӣ? Берун баро. Падар, барои бурдан Муҳаммад омаданд. Касе аз ҷояш наҷунбад. Дар ҷоятон шинед. Шумо дар ҳамин ҷо монед. Аз хонаводаи ман чӣ мехоҳед? Рафиқи писарадон афсари туркро. Он ҷавон меҳмони ман аст. То имрӯз меҳмон гуфта ба ӯ наздик намешудед. Акнун чӣ шудааст ки ба дари ман омадед? Кани ба ман гӯед, дар мо меҳмонро хафа кардан мумкин аст? Дар мо меҳмон атои худост. Урфу одатамонро фаромӯш кардед магар? Туф ба ҳамаатон! Даф шавед, равед, даф шавед! Дуюм бора ба дари ман наоед. Шумо ҳам агар хоҳед ба деҳаатон баргардед, аҳволро мебинед. Боз агар бо Синон рӯбарӯ шавед, хуб намешавад. Рафтан бошад, мераваму. Ҳоло ҳам кӯдакро табобат кардан мехоҳед? Бале. Дигар аз дастамон коре намеояд. Амаки Зико, рафтан осон аст, аммо вазъияти Байрам хеле вазнин аст. То нисфи шаб тоқат карда наметавонад. Мехоҳед ки бимирад? Албатта намехоҳам. Байрам дар дастам калон шудааст. Чун фарзандам ба ӯ хӯрок додам. Кӯшишҳоям ҳам барои ҳамин аст, аммо дигар чорае надорам. Ман як нақша дорам. Синон кай аз деҳа меравад? Намедонам. Ҳоло дастархон оростанд, зиёфат доранд. Ҷаноб, бо иштиҳоитон. Биё, биё, нишин. Андозро овардам. Нишин, бо мо хӯрок хӯр. Бишин. Биё, биё. Ташаккур, нороҳататон намекунам. Меде, хӯрок ҳам хӯрдем, суҳбат мекунем, ҷаноби Сабо. Майла, Синон. Бо раисони деҳаҳои Гузелча ва Обикалон гапзанон кунед, ба онҳо фаҳмонед, бигзор он деҳаҳо ҳам ба ташкилот ҳамроҳ шаванд. Ин хоҳиши марказ аст. Хуб шудааст, Синон. Баъд аз якчанд рӯз, ҷаноби Сабо, мо бо нафарони зиёдтаре меоем. Хонаамро хонаи худ донед. Баъзе хонаҳоро бояд холӣ кунем, ҳамин тавр? Бале, хонаҳоро чун ҷои назорат истифода мекунем. Дар баъзе деҳаҳо миёни аъзоҳои ташкилот нофаҳмиҳо пайдо шудааст. Баъзеҳо тоқат накарда гурехтан мехоҳанд. Мехоҳем ба онҳо супориш дода зери назорат нигоҳ дорем. Мо ба шумо боварӣ дорем. Деҳа аз они шумост, ҳар чӣ хоҳед кардан гиред. Медонем, ҷаноби Сабо, медонем. Марҳамат. Ташаккур. Хуш омадед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Хуш бошед. Марҳамат. Хуш бошед. Марҳамат. Хуш бошед. Хуш омадед. Хуш бошед. Хуш омадед. Марҳамат, гузаред, рост наистед. Инҳоро ҳам барои шумо овардем. Беҳуда заҳмат кашидед. Чӣ хел заҳмат? Заҳмат накашидем, духтарам. Дигар ба ин ҳол тоқат карда наметавонам. Имрӯз кӯдакҳо аз нисфи дарс гашта омаданд. Ҳатто пойафзол ҳам надорам. Гирья накунед. Кани, кани, бачаҳо, ба инҷо гузаред. Кани, кани, инҷо бишин. Бубин, кадомаш ки ба андозаи поят бошад, ҳамонро интихоб кун. Ана, акнун ба назди тахтаи синф баромада метавонӣ, Баҳром. Ташаккури зиёд, муаллимаҷон. Ташаккур ба шумо. Биё, туро ба назди духтур барам, Баҳром. Худо шуморо ба муродатон расонад. Саломат бошед. Ташаккур. Агар хонаро мегирифтем, хуб мешуд, Ҳомид. Мегӯям, таклифи Зилолро қабул мекардем. Ака, шумо чиҳо мегӯед? Баротро ёбем, чӣ фоида? Қотили писарамро ёфтан, ҷонашро гирифтан қарзи ман аст. Хуни писарам дар роҳ намондааст, ака. Чандин сол гузашт. Коҳи кӯҳнаро бод додан чӣ фоида? Ака, барои чӣ шумо тағйир ёфтед? Дар саратон чӣ фикрҳо доред, ака? Ҳеҷ чиз. Чӣ гап шудааст, ки ин одам дар ҳоли вазъ шуд? Онҳо ҳеҷ намераванд. Иншолло мераванд. Ин кор чӣ хел мешавад? Ҳамин ки баромаданд, одамони назди дарро дур кунед. Ман ба дохил даромада кӯдакро медуздам. Иншолло ягон мушкиле намешавад. Ягон нафарро ба назди ҳамшира Дило фиристодан лозим. Ба ӯ эҳтиёҷ дорам. Кани, даро, ҷонакам. Салом, Дило. Хуш омадӣ, Зайнаб. Ба хайр аст? Баҳром бемор шудааст. Кани? Ҳарораташ баланд. Кани даҳонатро кушо. Гулӯят варам кардааст. Дар куҷо шамол хӯрдӣ, Баҳром? Оғои Тоҳир ҳам нестанд. Тоҳир нестанд? Ба деҳаи Варгинез ба назди беморе рафтааст. Ҳозир барои паст кардани ҳарораташ дору медиҳам. Шумо ба дарун дароед. Кани ҷонакам. Ҳамшира Дило шумоед? Бале, манам. Оғои духтур як хача бароятон фиристодам. Аз Тоҳир хабар омадааст? Бале, мехоҳад ки ин бегоҳ дар нуқтаи тиббӣ бимонам. Ба хайр аз духтарам, ягон чиз мехостӣ? Дилам танг шуд, каме ҳавои тоза гирам. Кисонҷон, ин садои баро, вагарна мепаронам. Синон рафта истодааст, туро интизоранд. Дар инҷо касе ҳаст. Ин ӯ девонаи деҳ аст, безарар аст. Дар ҳамин ҷойҳо омада хоб мекунад. Биё рафтем. Туро интизоранд. Шумо ба ҷойҳоятон гузаред. Мужда, куҷо гум шудӣ? Каме ҳавои тоза гирифтам. Ба духтар ин қадар ҷабр накун, Синон. Ман Синонро гусел мекунам, Секо. Майлаш, ҷаноб. Марамад. Хуш омадед, хуш омадед, роҳи сафед, хуш омадед, хуш омадед. Бо диққат бошед, ҳама ҷоро хуб назорат кунед, бо диққат. Оғои доктор, ҷаноб барои гусели Синон рафт. Кай бармегардад? Агар то беруни деҳа барад, дер бармегардад. Бояд дарҳол ба амал гузарем. Баргардад чӣ? Вақт намондааст. Кӯдак дар ҳолати ногувор аст. Майлаш. Рафтем. Дар дарун хӯрок тайёр аст. Ӯ рафта хӯрок хӯриди буд. Ҷаноби Сабо ҷанг кунанд чӣ? Агар ман гӯям, ҷаноб ҷанг намекунанд. Зудтар рӯ гардид, рӯ гардид. Ой, зудтар. Биёед, гузаред, гузаред. Ош шавад ба шумо иштиҳоитон, нӯши ҷонатон. Янгаи Ҳанифа, чӣ воқеа шуда, Макизеко? Аз шумо як хоҳиш, инҷо биёед. Шуморо гӯш мекунам. Бачаҳо хӯрок хӯрда истоданд. Агар бошад, аз барои савоб каме дуғоб медодед. Майлаш, ҳозир тайёр мекунам, Макизеко. Худо аз шумо розӣ бошад. Аз шумо ҳам. ҳуҷрааш аст. Сиҳат мешавӣ, Байрам. Бибор. Беков! Дар куҷоед? Филми овозадори қиёми рӯз баъди ҷаҳонгардиҳо, баъди ғарбу шарқ, Аврупову Осиё аз студияи Симо дастрас кунед. Қиёми рӯз серҷоизатарин филм дар студияи Симо. Агар зани ман ишоза чӣ кор мекунам? Пайроҳаи тақдир. Филм соли 2011 дар маркази продюсерии Симо Продакшн аз туркӣ ба тоҷикӣ гардонида шуд.